Мисоли 140 аз геометрия, асалҳои масъалаҳои кушод. Асосҳои трапеции дава 20 буда тарафҳои паҳлӯи он ба 6 ва 8 сантиметр баробар аст. Масоҳати онро ёбед мегӯянд. Чӣ кор мекунем? Биёед аввал тасвир кунем. Шакли чӣ хел аст? Шакли трапециро масалан хел карда метавонем. Барои масоҳатро ёфтан ба мо чӣ лозим аст? Дар инҷо чӣ бошад бигзор? Ин асосҳояш боло 10 мешавад, поён 20 мешавад ва инҷа 6 шавад ва 8 тарафҳои паҳлӯи он. Барои масоҳатро ёфтан ба мо ҷамъи асосҳо лозим аст. Бо ҳарфҳо нишона DC ҷамъи AB тақсими 2 зарби баландӣ. Баландӣ ба мо лозим аст. Яке аз баландиҳо бо якта баландӣ кашам. Барои ин мисол кор кунам, ба мо 2 баландӣ лозим аст. Бигзор инҷо бошад баландӣ. Тарҷума кунем. Яъне ма таги D-д меовардане, яке нашуда истодааст. Хеб биёед дастагӣ кашам. Ба мо баландӣ лозим аст. Дута баландӣ. Ҷамъ 8 мешавад. Агар 10 DC бошад, поёнам бояд 10 шавад. Инҷа ҳарфа гартиам бигзор И бошад, инҷаам 10 мешавад. Ва ин AI ва HB ҳар ҷамъи ҳардушон бояд 10 шавад, чунки ҳамагӣ 20 аст. Ҳале ки намедонам чанд ба чанд, биёед X кунам инҷаро, инҷа 10 минус X мешавад. X ҷамъи 10 минус ҳамаш бояд баробари 20 шавад. Акнун бояд мо баландиро бинем. Баландӣ чӣ хел меёбем? Дута секунҷаи росткунҷа дорам. Теорем Пифагораи истода буда метавонам. Яъне X квадрат ҷамъи H квадрат баробари 36. Ин аз якум секунҷаи AED аз дуюм секунҷаи CHB H квадрат ҷамъи 10 минуси X дар квадрат баробари 64. Бояд ин системаи модулро бояд кор кунем. Чӣ кор мекунем? Нигоҳ кунем, дар даш H квадрат аст. Тарҳ кунем. Аз дуюм якумро тарҳ кунам. Чӣ мешавад? 10 минуси X дар квадрат минуси X квадрат баробари 64 минус 36 28 мешавад. Қавсҳоро агар кушоем, 100 минуси 20X ҷамъи X квадрат минуси X квадрат баробари 28. Аз инҷо X квадратҳо меравад. Модулаи хатти шуд. Чанд мешавад? 100 минуси 28 ин ба мо чанд медиҳад? 72 баробари 20X ва X баробар аст ба 72 тақсими 20. Инро ман агар ба 4 ихтисор кунам, 18 тақсими 5 мешавад. Акнун ман баландиро ёфтем, яъне баландиро наёфтем, бахшед X 18 тақсими 5 шуд. Баландӣ чанд мешавад? Якум модула монем, дар инҷо монем. Баъди X-ро ёфтан, албатта ба мо X лозим нест, баландӣ лозим аст. Чикор мекунем? Дар якум модул агар монам, чӣ мешавад? X квадрат, яъне 18 квадрат 18 тақсими 5 дар квадрат ҷамъи H квадрат баробари 36. Аз инҷо H-ро бояд ёбем. H баробари 36 минуси 18 квадрат. Албатта оз калькулятор истифода мебарам. Шумо дар имтиҳон бояд сарф кунед. 36 зарби 25 махраҷумон бояд 900 мешавад. 900 минус 324 ин 576 тақсими 25. Албатта ба мо худи H лозим аст. Реши H-ро мегирем. Реши гирем 24 тақсими 5 мешавад. Ва акнун баландиро ёфтем. Дар модула мемонем. Ранги дигарро интихоб кунам. Чанд мешавад? DC 10 ҷамъи 20 тақсими 2 зарби 24 тақсими 5. Яъне 30 тақсими 2 зарби 24 тақсими 5. Инро ихтисор карда метавонем. 6 мешавад. Инҷа 12 мешавад. 6 зарби 12 ин 72 мешавад. ҷавоби мо ба 72 баробар мешавад.